рушди инфраструктури сайёҳӣ сарироҳӣ барои ҳар як ҷаҳонгар шарт асту зарур. Салом тамошобинони азиз, барномаи раҳбараҳ аст. Ин лаҳза меҳмони хонадони шумо. Масири интихоб намудаи имрӯзаи мо албатта ин аз шаҳри Бохтар то Левакант мебошад ва мехостем аз рушди инфраструктури сарироҳӣ ин масир барои шумо маълумот манзур намоем ва моро то охири барнома ҳамроҳӣ намоед. Нахуст мехостем аз гулгашти зебоманзари шаҳри Бохтар, яъне маркази он дидан намоем ва айни ҳол қарор дорем дар назди парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. баъди он ба роҳ мебароем. нахуст мехостем каме дар боду ҳавои тоза кӯчаву боғҳои марказии шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ки бештари иншооти сайёҳӣ сари роҳ ҷойгир шудаанд сайру гашт намоем. вилояти Хатлон таърихи кӯҳан дошта бо мавзеъҳои қадимаи хеш мавриди омӯзиши таърихнигорону сайёҳони дохиливу хориҷӣ қарор гирифтааст. шаҳри Бохтар яке аз шаҳрҳои қадимтарин буда таърихи беш аз 2000 сола дорад. номи шаҳр аз номи теппае ки айни ҳол дар маркази шаҳр ҷойгир аст гирифта шудааст. қаблан ин шаҳр бо номи Қурғон теппа машғул буд, яъне Қурғон қалъа дар болои теппа. бо назардошти таърихи бою ғанӣ доштани шаҳри Бохтар имрӯз ин минтақа ҳамчун макони пешқадами сайёҳӣ рушду нумӯ ёфтааст. махсусан боғҳо ва гулгаштҳои зебо ҳусну таровати шаҳрро дучанд зиёд мегардонанд. дар баробари мо сокинону меҳмонони дигар минтақаҳо низ дар боғҳои шаҳр истироҳат дошта маълум буд ки ин макон ҷолиби сайёҳон аст. тамошои манзараҳои зебои боғ аз болои оби равоне ки аз байни боғ мегузарад форам асту лаззатбахш. бояд гуфт ки сокинони шаҳри Бохтар меҳмондӯсту меҳмоннавоз буда кӯшиш мекунанд ҳар як меҳмону сайёҳро бо дилгармӣ истиқбол намоянд ва барои пешниҳоди маълумотҳои зарурӣ кӯмак расонанд. чун шаҳр дар маркази вилоят ҷойгир аст, сокинон аз тамоми манотиқи вилоят пайи кору фаъолият, истироҳату фароғат қадамранҷа менамоянд. ҳамчунин ба шаҳр теъдоди ташрифоварии сайёҳони хориҷӣ низ дар афзоиш аст. баъди каме сайругашт дар боғу кӯчаҳои шаҳр мехостем аз теппаи Қурғон аз манораи ҷолиб дида намоем. ҳифз намудани фарҳанг, таърих, маконҳои таърихӣ барои ҳар як сокин шарт асту зарур. вале боиси таассуф аст ки маҳз чунин маконҳои зебои таърихӣ, ёддоштҳои қадима дар ҳолати таъмирталаб қарор доранд ва боиси таассуф аст ки ин қалъаи зебое ки бисёр мавқеи ҷойгиршавиаш бисёр қулай аст ва сари роҳ сохта шудааст, фаъолият надорад ва ёдрас мешавем ки дар барномаҳои пештараи раҳбараҳ ҳангоми сайёҳат аз Хуросон то Бохтар ман тақрибан 1 сол пеш аз ҳамин қалъа дида намудам ва ҳамон замон ҳам ин макони таърихӣ фаъолият надошт. сабабаш чӣ бошад? вале бисёр таассуфовар аст ки сайёҳон мебиёянд, гардишгарон мебиёянд ба ин макон, вале қалъа дар ҳолати безеб қарор дорад, ба таъмир ҳам ниёз дорад ва минтақаи Бохтар метавонад аз ҳисоби ҳамин қалъа чӣ қадар ҷаҳонгардонро ҷалб намояд ва иқтисодиёти худро низ ҳам беҳтар гардонад.
бо файзу самараи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар болои ин теппа манора ва соли 1999 осорхонаи таърихию кишваршиносӣ ба номи Бибихонум сохта шудааст, ки аз болои он манзараи зебои шаҳр аён мегардад, вале фаъол набудани ин макони таърихӣ метавонад каме ба самти сайёҳии ин минтақа таъсиргузор бошад. ёдовар мешавем, ки пайдоиши теппаи Қорғон ба аслиҳои як ду мансуб дониста шуда, он мӯъҷизаи табиат набуда дастӣ сохта шудааст. Дар болои он қасри шоҳони Вахшонзамин ва дар аслиҳои 19 ибтидои 20 қалъаи Беки Қурғонтеппа ҷойгир будааст. баъди тамошои маркази шаҳри Бохтар ҳаракатамонро идома бахшидем. омезиши биноҳои замонавии баландошёна бо сохтмони биноҳои таърихию кӯҳанбунёд симои шаҳрро диққатҷалбкунанда мегардонад. дар баъзе маконҳо бунёди дарвозаҳои маҳаллӣ бо истифода аз услуби миллӣ ва овезону часпондани рамзҳои миллӣ дар девору дарвозаҳо зебову дилчасп мебошанд. аммо дар баробари ин ифлосию мавҷудияти партовҳо дар баъзе маконҳои сарироҳӣ таби ҳар меҳмону сайёҳро хира мегардонад. бештари ин партовҳо дар наздикии иншооти сарироҳӣ ё баъзе хонаҳо мавҷуд буда, аз беэҳтиноии сокинон нисбати ободонию созандагӣ далолат медиҳад. партов дар наздикии ошхона ва боз ҳам сари роҳ. дар масири Бохтар, Левакан, тарабхонаву меҳмонхонаҳои сарироҳӣ хуб ба назар расида ба талаботи замон пурра ҷавобгӯ мебошанд. мо ҳам мехостем як лаҳза аз фаъолияти меҳмонхонаи зебои сарироҳӣ бохабар шавем ва ҳамзамон шароит, сатҳу сифати онро ба шумо тамошобинони азиз нишон диҳем. воқеан иншооти мазкури сайёҳӣ пурра ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқат мекунад. бо тамошои ҳар як бинову маконҳои истироҳатӣ ва пешрафту шукуфоии ин гӯшаи диёр ҳар як меҳмону сайёҳ хастагиро низ эҳсос намекунад. шояд як сабаби дигар ин роҳи мунфаршу ҳамвор будани ин масир бошад. санаи 7 ноябри соли ҷорӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи мошингарди Бохтар, Левакан, Данғараро мавриди истифода қарор доданд. роҳи мазкур дар доираи ҳадафҳо бо мақсади ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва шароит барои меҳмонону сайёҳон сохта гардида дарозии умумии он 68 километрро ташкил медиҳад. ва айни ҳол мо қарор дорем дар гардиши маркази шаҳри Бохтар ва сафарамонро ба Левакан идома мебахшем. қитъаи Бохтар Леваканти роҳ аз 6 хатти ҳаракат ва боқимонда аз 2 хат иборат мебошад. бунёди роҳ ба ташаккули долонҳои нақлиётӣ, рушди устувори иқтисодӣ ва боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум мусоидат мекунад. бунёди ин ва дигар роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ имкон фароҳам овардааст, ки қаламрави Тоҷикистон барои давлатҳои минтақа ҳамчун транзит истифода гардад.
ҷойҳои сайёҳӣ ки дар канори роҳҳо ҷойгир шуданд дар рушди сайёҳӣ, иқтисодиёти минтақавӣ ва фароҳам овардани саёҳати ҷолибу бароҳати сайёҳон нақши калидӣ доранд. Иншооти сайёҳии қад-қади роҳҳо метавонанд бо истеҳсоли ҳунарҳои мардумӣ, фарҳанг ва анъанаҳои маҳаллӣ алоқаманд бошанд. дар қад-қади роҳҳо мавҷуд будани иншооти сайёҳӣ ба пешрафти иқтисодиёти маҳаллӣ мусоидат мекунад. ифтитоҳи меҳмонхонаҳо, қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо, дуконҳои тӯҳфаҳо ва дигар корхонаҳо ба рушди соҳибкории маҳаллӣ низ мусоидат намуда ҷойҳои нави кориро фароҳам меорад. ин махсусан дар минтақаҳои дурдаст ё камаҳолӣ муҳим аст, ки сайёҳӣ метавонад манбаи муҳими даромад ва рушд бошад. дар масири Бохтар-Левакан иншооти сайёҳӣ, марказҳои хизматрасонӣ хуб эҳсос мегардид. тамошокунон аз дохили нақлиёт ниҳоят расидем ба даромадгоҳи шаҳри Леваканд. тамошобинони азиз, саёҳати имрӯзаи мо хеле ҷолибу хотирмон гузашта истодааст ва инак мо ворид шудем ба шаҳри зебои Леваканд. мебинем чӣ гуна бошад имкониятҳои сайёҳӣ, сайрироҳӣ дар ин шаҳр. моро ҳамроҳ бошед. зиндагӣ сайёҳат аст, ки дар ҳар як нуқта ҳаёти нав кашф мегардад. мо ҳам раҳ-ба-раҳ бо кунҷковӣ ҳар як гӯшаи ин минтақаро тамошо намуда, ҳамзамон аз зиндагиву рӯзгори сокинон бохабар шудем. хандаву гапзаниҳои баланди як гурӯҳ занон, ки дар заминҳои васеъ ба ҷамъоварии пахта машғул буданд, ба гӯшамон расида, диққати моро ҷалб намуда, моро водор сохт, то аз нақлиётамон берун бароем. ҳаракат намудем ба назди ин бонувон. гарчанде саргарми кор буданд, вале кӯшиш намуданд лаҳзае бо мо ҳамсӯҳбат шаванд ва аз тарзи фаъолияти кории ҳаррӯзаашон ба мо қисса намоянд ва тарзи чиндани пахтаро низ ёд доданд. чиндани ин пахтаҳо он қадар осон набудааст. дар мадди аввал фикр мекунӣ, ки дар аввал фикр мекунӣ хай осон аст, мегиранд, мечинанд. агар дар амал бинед, воқеан мушкилтар, заҳматталаб аст. чанд кило мебарад ҳамин халта? 21 кило. 21 килограмм ин борхалта пахтаро мебарад. мо кӯшиш мекунем ин борхалтаро то охири барнома пур кунем. кӯшиш мекардам, ки ҳамин борхалтаро пур намоям, вале ин кор беҳад заҳматталаб аст, вақти зиёдро ҳам мегирад. вале вақти ба барномаи мо ҷудо гашта маҳдуд аст. барои ҳамин мо ина ҳамин қадар тавонистем борхалтаамонро бо пахта пур кунем.
аз шӯхиҳо ва суханҳои ширини сокинони деҳот, дилгармӣ ва самимияти онҳо чӣ хел гузаштани дақиқаву соатҳои зиёдро низ пай набурдем, зеро гарчанде чиндани пахта кори заҳматталаб ҳам бошад, вале иттифоқу дилгармии ин гурӯҳи бонувон ҳавасро ба зиндагии деҳот дучанд зиёд мегардонад. фикр мекунам ки барои ҳар як сайёҳ ҳам лаҳзаи истироҳат дар оғӯши табиат роҳатбахш аст. масири бохтар-левакан бисёр имкониятҳои хуб дорад барои рушди соҳаи сайёҳӣ. аз як ҷиҳат агар инфрасохтори сайёҳӣ пешрафта бошад, аз тарафи дигар табиати ин минтақа ҳам ба самти экотуризм мусоид аст. бо мақсади дар сатҳи баланд муаррифӣ намудани имкониятҳои соҳаи сайёҳии вилояти Хатлон, қабули дурусти сайёҳони дохиливу хориҷӣ ва муҳайё намудани шароити мусоид баҳри онҳо дар ҳудуди шоҳроҳҳои вилояти Хатлон, аз ҷумла дар шоҳроҳи Бохтар-Левакан иншоотҳои хизматрасонӣ мусоиди сарироҳӣ аз қабили меҳмонхонаҳо, ошхонаҳо, нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, мабразхонаҳои сарироҳӣ, ҳомстейҳо, мағозаи фурӯши армуғон ва дигар намуди хизматрасониҳо бо талаботҳои сарироҳии гигиенӣ ҷавобгӯ сохта шуда мавриди истифодаи сайёҳон қарор дорад. инчунин аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти вилояти Хатлон барои иҷрои нақшаи чорабиниҳо, чораҳои зарурӣ дар самти таъмини рушди инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ дар шаҳри Бохтар ду меҳмонхонаи замонавӣ бошидан бо маблағи умумии 6 млн 700 000 сомонӣ ва меҳмонхонаи ватан бо маблағи умумии 3 млн 800 000 сомонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ҳамзамон дар ҳудуди вилоят 933 ёдгориҳои мавзеъҳои таърихӣ фарҳангӣ, бостонӣ ва монументалӣ, 121 меҳмонхона, 139 мавзеъҳои сайёҳӣ, 251 истироҳатгоҳу осоишгоҳ, 142 тарабхона, 45 осорхонаҳо, 19 ширкатҳои сайёҳӣ, 128 чойхонаҳо, 371 банкоматҳои хизматрасониҳои бонкӣ, 50 ҳомстей ва гестҳаусҳо, 240 ҳоҷатхонаҳои сарироҳӣ, 69 мағозаҳои фурӯши армуғонҳо, 115 зиёратгоҳҳо, 149 боғҳои фарҳангии фароғатӣ ва гулгаштҳо, 80 ишораҳои сарироҳӣ ва 26 маркази иттилоотии сайёҳӣ мавҷуд мебошанд, ки ҳамарӯза ба сайёҳон хизмат мерасонанд. масофае ки мо зиёда аз 15 километр роҳро тай кардем, барои мо беҳтарин таъссуротро фароҳам овард. маркази шаҳри Левакан бошад, бо сокинони ҳунарманду ҳунардӯст ва рушди инфрасохтораш ҷолиби сайру саёҳат аст. мо ҳам дар қатори дигар сокинон аз гулгашту боғҳои шаҳр ва майдони парчам дидан намудем. аз рӯи гуфти сокинон ин минтақа саноатӣ буда, таваҷҷӯҳи зиёди сайёҳони дохиливу хориҷиро ба худ ҷалб менамояд.
то андешае ки шаҳри Левакан пешрафт шидагӣ аст ки мо дар шаҳри Левакан осорхонаи ҷаноби олиро дорем. Баъд шаҳри саноатӣ аст. Иҷо сайёҳон бисёр аз дигар шаҳру ноҳиё мамлакатҳо омада рафтан мегиранд. Бисёртар аз осорхонаи ҷаноби олие ки дар литсеи касби саноати шаҳри Левакан ки ҷаноби олӣ дар он ҷо таҳсил карда буд, ҳамонҷа дидан мекунанд сайёҳон. Шаҳри Левакан назар ба сола пешо хеле тараққӣ пештар кардагиянд. Бисёр сайёҳон мода меоянд. Мо аз ҷаноби олӣ пешвои миллат мо миннатдор ҳастем. Раҳо чӣ хел танқишӣ мекашидем ки дар ним соат 1 соат мо дар Левакан мерасем. ҳозир дар байни 20 минут 15 минут омада мерасем. Бо миннатдорӣ аз ҷаноби олӣ мекунем ки 6 автобуси одамкаш мода таъмин кард. эҳсоси амну озодӣ ва хандаи тифлу наврасу ҷавону солхӯрда аз зиндагии шоистаи сокинон далолат медиҳад. бо дидани ин манзараҳо ҳисси ватандӯстиву меҳанпарастӣ дар қалби ҳар як шахс новобаста аз сокини ин минтақа будан ё набудан зиёд мегардад. шод аз он гаштем ки моро низ ин эҳсосот фаро гирифт. тамошобинони азиз, новобаста аз баъзе камбудиҳо сайёҳати имрӯзаи мо хубу хотирмо мемонад. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи раҳбараҳ. бори дигар ёдрас мешавем ки имрӯз мо сайёҳат доштем аз маркази шаҳри Бохтар то маркази шаҳри Левакан. сиҳатманду хонаобод бошед.